имрӯз рақобатҳои мусобиқаи Загреб Гран-при 2023 оғоз шуданд. Дар рӯзи аввали мусобиқа Тоҷикистонро як нафар Обид Ҷебов дар вазни 66 килограмм намояндагӣ кард. Ҷудокори кишвари мо дар даври аввал бо варзишгари 31-солаи кишвари Литва Андрей Клоков рақобат намуд. Обид Ҷебов дар ин нерӯсанҷӣ бо 2 вазари рақибашро шикаст дод ва ба даври дуюм баромад. дар рақобатҳои даври дуюм бошад Обид Ҷебовро варзишгари Ӯзбекистон Муҳриддин Тиллолов интизор буд ва нерӯсанҷии онҳо тӯлонӣ идома карда, ҳарду паҳлавон натиҷаи дилхоҳро ба даст оварда натавонистанд. Дар ниҳоят дар вақти тиллоӣ довари марказ ба ҷудокори тоҷик маротибаи сеюм шидо дода, ҳамин тавр паҳлавони ҷумҳурии Узбек ба даври сеюм баромад. Барои Обид Ҷебов бошад мусобиқаи Гран-прии Загреб бенатиҷа ба анҷом расид.